Ассалому алайкум, дӯстони азизи ман. Хушомаден ҳама каса ба канали ман. Обуначиҳои наве, ки ба канали ман обуна шудестен, шумоам хушомаден, дӯстони азизам. Иҷода бошад, тарзи тайёр намудани оши аловия пешкаш мекунам. Марҳамат, тамошо кунед. Иҷа хонам ки меҳмон меомад, оши бисёртар мекардам, ба ҳамин хотир оши аловӣ кардам. Хай иҷа динанги наворай 10 февралай. Бо барои шумо ина хестам монтаж кардам. Имрӯз коракома кардаму ина обеда хестам бо монтаж кардам ба хотири подписчикои беҳтарину. Медонам ки бисёришон дар ғарибиянд, Тоҷикистона ёд кардагиянд, ошои аловия ёд кардагиянд. Бо хай баҳри шумо пешкаш кардам ина. Иҷа ман хай хонам ки меҳмон меомад, салат, самбуса, пирог хай хела пухтупаз карда будам. Ба ман салат тайёр карда иста будам. Пеш ай оша сар кардан. Ҳамсоям бисёр хай мебиянд меранд, беҳтарин инсонанда. Ба ҳамсоям омадан ба гуфтам янгаҷон иҷа биё хонаи ман меҳмон мебия, биёмада ёрдам тия хай. Ҳамаям мегӯянд ки ту киҷоида фақат духтари худододи киҷоида бо худо гуфта будӣ ки мақсад биёмада ту ёрдам тиём. Ҳамиҷа кати ҳамсоям ошкадаги. Савзия реза кардему, алова гирён кардем, оша сар кардем хай. Руғани золута рехтему, айбулош руғани зағира андохтем. Ба и ҳамсоям аввал пиёза бирён мекардем. Хай гуфтам шумо аввал андозае бо давомша бо хай ман андохтан мегирам. Хулоси гап ки ҳардумон оша тайёр кардем. Иҷа хай чӣ хеле ки диден аввал пиёза андохтан, ба гӯшти мурға андохтан. Иҷаам як дона мурғаам харидам, реза кардаму шуштум аввал реза кардам, намак кардам. Гуфтам ҳамаша биём хе андозем. Аку гӯшти говам буда дар халазе нигоҳ карда ки буд, ин тайёрак буд гӯшти мурғ, ба ҳамин хотир гӯшти мурғ катӣ кардам. Хай бо ҳам оша ба мазза мекунад, хиёл мекунам ҳамин гӯшти мурғ. Кӯдакам нағз мебинанд гӯшти мурға. Чӣ хеле ки диден пиёз, гӯшт, айбулош бошад, ба савзиям рехтану. Иҷа савзия бирён кардистем. Мо савзия хай бисёртарак бирён мекунем, чӣ қадар ош мегем ба мазза биёяда. Агар сабзия кам бирён кунӣ, як ҳами запахак дорада, баъди ош тайёр мешавад, хиёл мекунам камтар бӯи сабзӣ мекунад. Ба ҳамин хотир сабзия агар бисёртар бирён кунӣ, хиёл мекунам ош ба мазза мешавад. Ба ман оша саи руған дӯст медорам. Ба ҳамин хотир ошҳои ман мекардагӣ, агар наворода аҳамият дода бошад, руғанша бисёртарак меандозам. Ҳамамон оилавиам хелем. Ҳамин оша хӯрданда руғандорак бошада, таи табақ камтар ош руған бошад, чӣ қадар ба мазза мебиёд. Ба ҳамин хотир хай ман ошои саи руғанак мекунам, саи сабзӣ мекунам, ҳам хеле дӯст медорем мо. Иҷа бошад чӣ хеле ки мебинен, ягон 10 минутак бринҷа тар кардагием да. Мане ки бринҷа тар намекунам, ака ба хотире ки ошамон бисёртар буд, гуфтам хай бия камтар тар кунем. Ва ошма бисёри баъд духтаро мепурсен ки чӣ хеле бринҷ катӣ тайёр мекунед. Духтаро пешакӣ гуфта мемонам, бринҷи лазерай. И бринҷ чӣ қадар хеле дароз мешавад, баъди пухтанаш ба бисёр мешавад да, ба ката мешавад. Чӣ қадар бринҷи ба баракая и. Иҷа чӣ хеле ки мебинед, сабзия бирён кардем, сирхаки хушрӯ кишид, айболош бошад об рехтагӣ. Вақти сабзия бирён кардан намак андохтагӣ будему камтар барои пучала шудани сабзӣ. Ва баъди инаи обша андохтан хай бо намак андохтагӣ барои туғрӣ шудани ҳамин намаки ош монда. Апаҷону хоҳарҷонои ман, иҷода бошад ширкати Атомира ба шумо тавсия додистам. И хоҳара ки мо кор мекунанд, шуморо ба кор даъват мекунанд. Дар ширкати Атоми беҳтарин корай. Иҷода бошад айзаванитон намеғалте, бор гирифта хона ба хона намегарде. Дар як сол як маротиба харид мекунед. И хоҳаракмон бошад беҳтарин спонсорай. Да таи дастон одам овардан да ёрдам метиҳанд, шуморо ба ойликҳои баланд мебароранд. Ай ҳамин ширкати Атоми маҳсулот ман худам гирифта истифода бурдистам. Хемахем, спирулина, зубной паста, ҳамин хемахемуш беҳтаринай. Худам истифода бурдам, қайсенгилим истифода бурдистиям. Ҳамин жлуткада чӣ қадар нағз будай да, ҳамин хӯрока мехӯрдан мепартофтанд. Ба ҳамин хотир 2-3 пачка шуд истифода бурдистен. Ина боз заказ карданиям. Духтаро беҳтарин маҳсулотҳо дора, беҳтарин корай. Кадомитон кор кардан мехоҳен, ба рақамҳои рӯи экран буда ба хоҳаракмон нависен. Шуморо регистратсия мекуна, бепул кора мефаҳмона, шумоям ба ойликҳои баланд дига занҳо борӣ мерасона. Марҳамат кунед. Салом алейкум духтароҷон. Ина ма маошҳои ширкати Атоми ма гирифтам. И ойлики 3 ҳафтаинаи май духтаро. Иҷода 375 ҳазорай ойлики 3 ҳафтаинаи май. Ина маош ай ширкати Атоми. Ҳар як кадоми шумо метонен ки биёен дар ширкати Атоми регистратсия шавен, камтарак ҳаракат кунен. Анам хеле маошҳоро ба даст биёрен. Дар муддати кӯтоҳ шумо метонен мастер шавен. Ойлики мастерӣ таги 200 ҳазор рублай, ойлики бриллианти 400 ҳазор рублай. Духтаракоҷон и ойлики и маоши 3 ҳафтаинаи май 375 ҳазор рубл.
иҷа буша баъди оба рехтан хай алова нағз мондем ки зирбак тез тарак ҷӯшаю тайёр шава. Иҷа хай зирбаки мо ина иҷа ним соат ҷӯшидак, 1 соат бури қариб гӯем да ҷӯшидак, тайёр шуд зирбак. Ба бринҷа андохтагем. Иҷа вақти оба андохтан нахуд ай ёди ман биромадай хай. Чӣ хеле ай ха дастархон соз карда иста будам. Ба ҳамин хотир нахуд ай ёди ман биромадай. Не ки ош беҳтарин омадагӣ. Ахир результатшам нишон додагиам охирда бинен чӣ қадар ҳам ба мазза саҳи рӯғанак омадагӣ буд. Хай кадоме ки хӯрд раҳмат гуфт, дуо додан мона беҳтарин ош гуфтан. Иҷа бринҷа баъди тар кардан 3-4 бор шуштему инам хе дар дег андохтагием. Иҷа чӣ хеле ки дидестен саршавии наворумда дегум тоза ҳак будак. Иҷа мо алова баланди бадам намондему хаку дар дег ки ош ки карди дег сиёҳ меша, зард меша. Хай охири наворда бо нишон додагиам дегма тоза кардам, шакидам бо тоза ҳак шуд. Мо и то оша пухта шидем ки шом шудак да. Баъди шом оша кашидагием. Баъде ки меҳмонода хай кашидем, меҳмондорӣ кардем хай бо шав соатҳои 8 буд намхеда 8 чанда бо ош гирифтум, ай чайда гирифтум, бо рафтум пеши очаҷонум. Шаварам кати рафтем хай бо очаҷонма дидем, дуошона гирифтему бо хай омадем. Хай имрӯз рӯзи беҳтарин буд. Имрӯз бошад 11 феврал. Хай монтаж кардум. То обеда дегма сафед кардум, пастаҳои хонавора ҳамаро бурардум, тоза карда шуштум, ҷобаҷо кардуму бо шиштумина видеома монтаж кардам. Апаҷону хоҳарҷонои ман, ҳазор раҳмати калон барое ки канали мана дастгирӣ мекунен, беҳтарин суханҳо менависен, ин қадар модарҷонумда дуо метиҳен. Ҳазор раҳмати калон. Ай ҳамаи шумо миннатдорум, апаҷону хоҳарҷонои ман, ҳаматонро дӯст медорум. Бовар кунед, ранги як хештабор, ранги як оила ҳаматонро омӯхта шудагиам. Ҳаматонро дӯст медорум, апаҷонои ман. ҳазор раҳмати калон. Инам хай навора тамошо кунен, лайкакҳои худтон намонен. Бо манам хурсанд мешам тез барои шумо навор бирорум. Иҷа чӣ хеле ки мебинен оша дам партофтем. Баъди оша дам партофтан хай иҷа шаб шудак да, шом гузаштак. Инак нав ошаруша ҳӯй кардаму мекашум. Ина бинен оши беҳтарин, оши дона омадагӣ да. Ҳамин бринҷа чӣ қадар нағз мебинам. Пас яъне ай ҳамин ман ош мекунам. Ба апаҷону хоҳарҷоно бисёр комментария менависен ки ай рӯи пухтупазод мекунем, бисёри бад сурат рӯй мекунем, мегӯем ҳамаш хушрӯ мебирояд. Апаҷону хоҳарҷонои ман, дар ҳама наворум гап мезанам ки ман чӣ пухтупазе ки кунам барои шумо ҳамаша хушрӯ карда мефаҳмонам. Пухтупазои ман бесекретай. Гирен пухтупазое тайёр кунен. Мада як раҳмат гӯен, иншааллоҳ суханҳои хуби шумо басандае барои ман. Ман шукронаи худо хай кӯшиш мекунам ки чизе ки шумо намедонем ман ётим. Ба духтаро ман худам 3-4 шогирдак дорум. Шогирдакома хай рӯзе ки мақсад кор надошта бошам ва ёдам меомӯзонам. Хай бо 4-5 духтарако пайдо шудагиям ки онлайн кати дарсия меге пухтупаза курс сарсия насиб карда боша камтар гарм мешавам. Ман барои шумо иншааллоҳ курси онлайн пухтупаз сар метиҳам. Иҷа чӣ хеле ки медонен тобистонда ман тарзи салёнии бодиринга маҳкамкуниша навор карда мондаги будум. Ман вабше ай ҳами бозор намехарам да салат. Ҳама чизо ай хонаи худмае. Ҳамаша ман тобистон тайёр мекунам. Ина иҷа боша бодирингома хай салёниҳоро кушода хӯрда истем. Бисёриша ранги ассорти маҳкам кардагиам да. Помидори сирхай, помидори инам хали сабзакаю, бодирингаю ҳамхали. Ина иҷа боша якта помидор ҳамаша холи ҳӯй кардаги будум. Иҷа хай навор накардум. Дуюмуш бошад анаминай. Дуюмуш ҳамхе бодирингу помидордор ҳӯй кардам да. Ҳами ҳар рӯз гӯем якта дута банка ҳӯй мекунем. 100 чанд дона банка буд. Хай мондагия ягон 40 ё 50 донаи дига барои рамазона иншааллоҳ гуфтум хай ҳӯй мекунем. Иҷа боша чӣ хеле ки мебинен. Ина иҷа оша кашидум, хонам овардум. Хай меҳмонода бо камтарак хай навор кардам. Оши тайёр кардагимона бинен оши беҳтарин. Бринҷош дарозай. Хичам чӣ қадар ба мазза омадагӣ буд. Хай бо оши аловӣ худаш маззаш аҷоиботай ку. Хай оша кашидем, хӯрдан хай меҳмоно. Оши беҳтарин буд. Раҳмат ба ҳамсояҷонам. Дукаса хай ош кардем. Баъди ош боша инамихе саҳар хестум борон зада истаи ҳози Тоҷикистонда. Борон хай майда зада истаи ма ҳамиҷа боша дегма сафед кардистам. Иҷа хай камтарак фери рехтагиуму порошок рахша рехтагиуму ба қум кати нахе дегма сафед мекунам. Ҳамин ман рости гап намехоҳам ки ягон дегум ягон посудам зард бошада. Ҳамин наворум дабине ягон чизи ман мақсад чирк нестай.
ма кӯшиш мекунам ҳама чизам тоза боша. Агар ҳамрӯз агар деги ма ягон чизи ма зард шава, хел мекунам ҳама чизои ма чиркинай. Чӣ қадар хеле асабӣ мешавам да. Ина бинен дегум саф-сафедак шуд. Иҷа боша навора ба анҷом мерасонам. Хайр апаҷону хоҳарҷонои ман, то навори оянда Аллоҳ нигаҳбони мову шумо бошад. Худоятонро эҳтиёт кунед.